аввало саломатӣ, раҳмат, баракати аллоҳро ба ҳамаи шумо хоҳон ҳастам. миннатдор ҳастем бо дастгирии шумо имрӯз аз 27 000 обуначӣ ҳам гузаштем ва иншоаллоҳ беҳтарин мавзӯъҳоро дар ин шабакаи калиди асрор баҳратон хоҳем кард. алҳол як нашиде мегузорам дӯстони азиз. боварӣ дорам ин нашид қалбои мову шуморо ором мегардонад. ана ҳамин бародаре ки шумо дида истодаин, ана ҳамин бародар хондагӣ аст ва бихоҳед ки ин гуна нашидҳоро зиёд гӯш кунед, ана ҳамин канале ки шумо дида истодаин, канали ана ҳамин бародар аст. ссилка дар зери видео ва дар комментария ҳаст. дохил шавен, обуна шавен ва беҳтарин нашидҳоро аз они ин бародар гӯш бикунед ва дар ютубам бо номи Алишери Сайфидин бизанен, мебарояд ва обуна шавен ва гӯш бикунед. ба ҳазар шумо гӯш кунед. در وقت صبحگاهان بوی محمد آمد، اندر صباح مردان بوی محمد آمد. رفتم بس سوی بوستان، گلها شکفته دیدم، از جانبی گلیستان بوی محمد آمد. طه بخوان یاسین وانگه بگوی آمین. طه بخوان یاسین وانگه بگوی آمین. از سوره های قرآن بوی محمد آمد، از سوره های قرآن